ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро лӯбои намуд трактор МТЗ Т28 Т40 лӯбои намуд ҳаст, мини трактор, ҳамаи намудша баҳри шумо омода кардагем. аз шаҳри ноёй тоҷикистон баҳри шумо омода кардагем. бародари азиз, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе маъқуле дар комментария бинависед. иншоалло мо кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экран бо нархи арзон иншоалло реклама мекунам, пешкаши харидоро мекунам. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. курси 19 дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш, поделитсияи видеои моро фаромӯш накунед. имои ватсапай вайбера чизе боша поделитсия кунед. худо нигаҳбонтон боша. курси 19 дар рӯи экран. видеоро то охир тамошо кунед. бародаро, трактори эскаватор фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сабаби фурӯхтанаш мақсад одам нест мега ҳайш кина як дастаи худаш дар Россия ҳай. инам бештар маълумот ҳамаш дар рӯи экран нависаги. нархша 55 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. номрои Россияш, номрои Тоҷикистонаш ҳаст. чӣ гапаш? касоне ки харидор бошед, соли баромадаш 1990 соле бародаро. касоне ки харидор бошед, нашуд ами фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 80 соли баромадаш 2012 сола. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка заводской айхчай, ҳамаи чизаш айхчай мега қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор беҳтаринай мега, ягон камбудӣ надорад. Беларусияй. нархша 190 000 сомонӣ мега бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, аз номи канали мо салом расонед. иншоалло бо ба шумо сикитка мекунам. марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2010 солаи. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. срочна фурӯхта мешавад. балони нав ҳама ҷояш мега 100%, ягон камбудӣ надорад. нархша 170 000 сомонӣ гуфтааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 170 000 сомонӣ. трактора бихтон бародаро бинед, нави хубай мега. ин ҳами суратан маълумай ки нави созай. касоне ки харидор бошед, нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат. трактор Тоҷирон 285 соли баромадаш 2014 солай. 4 та ВД кор мекунад мега. беҳуда илтимос занг назанед. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомеъ. нархшан беҳад арзон мега, 90 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. 90 000 сомонӣ. касоне ки бародарои азиз конкретни харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор Т40 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниш законияй мега, ягон камбудӣ надорад. ҳама чизаш созай, хеле корфармидагияи трактор. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактора беҳад нархша арзон мега, хеле кор мекунад. охиям мегирӣ барои хоҷагӣ деҳқонии худат 100% кор мекунад. на 30 000 сомониш мега, 30 000 сомониш мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. бародари азиз, касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т28 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин дар рӯи экран маълумотш нависаги бародаро. трактор состояниш хай нахтон бинед, состояни корфармидагияй да 20 000 сомонӣ ҳамиқа чизак меёбӣ. бародарои азиз, қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархша 20 000 сомонӣ мега бо гуфтагие савдо карда мешавад. намедонам трактор худаш тоқа фурӯхта мешавад ё қатъи чизош. иша бародарои азиз аниқша намедонам. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат чизе ки маъқултона хитон пресед, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бародарои азиз, марҳамат. трактор МТЗ 81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хароши состояния мега, чизил плуг комплект фурӯхта мешавад. қатъиш қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 135 000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. бародарои азиз, қатъиш плуг чизилай 135 000 сомонӣ да. ина бародаро трактори арзон. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед.
трактор МТЗ 81 соли баромадаш бародаро 2022 солай. Мошаалло, трактор беҳад нав. Трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Закасное мебинед 258 соат гаштагиай. 258 соат закас қатӣ мебинед мега. Ина бародаро закас қатӣ нархша 290,000 сомонӣ мега. ҳозираш ҳамин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касоне ки харидор бошед ё заказ кардан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Трактор Юмоз. Трактор состояниш хубай, савдо мешавад гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи Спитамен. Трактор состояниш инахитон бинед бародаро, хай корфармидагай тилишка қатишай созай. Фақат ҳай мекунӣ. Хай состояниш камака каҳнатарай бародаро. Хай нархшам арзон мега, 44000 сомониш мега. бо гуфтагӣ савдо карда мешавад ай 44000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактори фурӯшӣ бародаро қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен, дар ҳолати хуб қарор дорад. пол оборотай заводид мешавад, аккумулятори нав, баллоно нав, чизил плуг нав. гуфтем дар қарор дорад дар ноҳияи Панҷакен. трактор состояниш 100% мега. ина дар ҳолати хуб қарор дорад. МТЗ 81 даст бародаро, Беларусия. нархша 120,000 сомонӣ гуфтаистааст. бо гуфтагие ки савдо карда мешавад 120,000 сомонӣ. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 81. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама ҷош 100% мега. 4 баллони нав дорад. трактор беҳтаринай. қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархаш 140,000 сомониш мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад 140,000 сомонӣ. ина бародарон состояни трактора худтон бинед. нави созай. беҳад хуб ак солша гуфтагӣ нест, не ки маълума ки трактори навай. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. ина бародаро трактори мини трактор МТЗ 25. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. трактор ҳама чизаш 100% заводид мешавад мега. қатиш бо чанд чизига дора, ина дар рӯи экран ҳамаш навистагия бародаро. нархша 53000 сомонӣ гуфтаистааст. чизил плуг қатишай 53000 сомониш мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошад мини трактор, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат бародаро мини трактор Юто СК 354. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. навай. трактор беҳад навай, дар шаҳри Душанбе ай. нархша 125,000 сомонӣ мега. бо гуфтагии савдо карда мешавад. ҳамиқа маълумот мо дорем бародаро дар ин трактор хубай мега. состояниш кор мекунад. навай. пашти пачка ҳай. касоне ки харидор бошед ё нашода мини трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародари азиз рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. марҳамат бародаро диска барои трактор, барои салои пешаш, барои МТЗ дар ҳолати хубай. ай 82 МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 1180 сом. касони харидоре, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо.